деҳоти ворухи шаҳри Исфара асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуданд. бино аз таххона ва 3 ошёна иборат буда, дорои утоқҳои корӣ, хобгоҳ барои 200 нафар, утоқи тиббӣ, толори маҷлис ва китобхона мебошад. дар ошёнаи якуми бино ки асосан қисми навбатдорию утоқҳои корӣ ҷой доранд, шароити мусоиди иҷрои уҳдадорӣ барои роҳбарият ва ҳайати шахсии шӯъба фароҳам оварда шудааст. хобгоҳ барои ҳайати шахсии шӯъбаи хизматӣ дорои рахтҳои хоб, ҷевон ва дигар ҷиҳози зарурӣ мебошад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар китобхонаи иншоот 4000 нусха адабиёти илмии соҳавӣ ва бадеӣ мавҷуд аст. китобхона дорои толори хониш низ ҳаст ва барои кормандон шароити хуби мутолиа фароҳам мебошад. маҷлисгоҳ ва синфхонаи таълимии иншоот барои 100 нафар пешбинӣ шуда, дар он лавҳаю овезаҳои дастурамали кормандони сохторҳои қудратӣ, инчунин технологияи ҷадид барои гузарондани ҷаласаҳои корӣ ва дарс васлу насб карда шудааст. дар таххонаи бино толори тамрин ва обу тоби бадан ташкил карда шудааст ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ имкон доранд бо истифода аз таҷҳизоти замонавии варзишӣ малакаи хешро тақвият бахшанд. ҳудуди иншоот бо камераҳои мушоҳидавӣ пурра назорат карда мешавад. барои таъмини бехатарӣ аз сӯхтор бино бо таҷҳизоти худкори огоҳикунанда ҷиҳозонида шуда, бо ҳамин мақсад дар саҳни ҳавлӣ ҳафзи об бунёд гардидааст. ошхона барои 100 нафар дар бинои алоҳида ташкил гардида, бо таҷҳизот ва лавозимоти зарурии хӯрокпазию хизматрасонӣ муҷаҳҳаз мебошад. дар ин бино ҳамчунин утоқи алоҳидаи нонпазӣ ва амборхона бо яхдони замонавӣ барои нигаҳдории маҳсулоти хӯрокворӣ мавҷуд аст. дар атрофи бинови иншооти мавҷуда 100 бех ниҳоли ороишии ҳамешасабз шинонида шуда, ҳамчунин барои таъмини фароғати кормандон суҳбаткада ташкил гардидааст. иншоот бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилояти Суғд аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати сохтмони Исфара сохта шудааст. президенти мамлакат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бо сифати баланд бунёд намудани иншоот ба сохтмончиён баҳои баланд дода, ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳисси масъулият дар иҷрои садоқатмандонаи уҳдадории ҳарбӣ ҳидоят намуданд. اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دهات واروخ همچنین بینای نوی پایگاه واحد تعیینات مخصوصی ضد تروریستی الفای ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد واقع در دهات واروخ را مورد بهره برداری قرار دادند. انشاءات نو از 3 آشیانه عبارت میباشد. در آشیانه یکم بنا قسم نوبتداری، اتاقهای کاری مجهز با لوازمات ضروری، صنفخانه تعلیمی و در آشیانه‌های بالایی باشد. شرایط مساعد زیست برای کارمندان ساختار مذکور فراهم آورده شده است. و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور ماه سپتامبر سال 2019 آغاز گردیده در دوام 3 سال با جلب قریب 100 نفر بناکاران محلی با صفت بلند به انجام رسانیده شده است. انشاءات مذکور همچنین دارای توقفگاه برای واسطه‌های نقلیات، نقطه طبی، آشخانه، کتابخانه و مجلسگاه میباشد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان پس از شناسایی با شرایط فراهم گردیده در انشاءات زمانوی کارمندان ساحه را به خدمت صافدلانه و صادقانه به نفع خلق و وطن و سهمگذاری بیشتر در تامین صلح و ثبات جامعه دعوت نمودند.